роғон шоҳкории беназири асри 21 ва кохи бузурги нуругармӣ. Моҳи ноябри соли 2018 агрегати якум ва моҳи сентябри соли 2019 агрегати дуюми ин нерӯгоҳи азим ба кор дароварда шуд. Азми сохтмончиёни ин кохи бузурги нур дар партави дастгирию таваҷҷӯҳи хосаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои дар муҳлати муқаррар гардида ба кор даровардани агрегатҳои боқимонда қатъӣ аст ва барои дар амал татбиқ намудани ин ҳадафи олӣ ки дар таҳкими истиқлоли энергетикии мамлакат нақши бузург дорад, талошҳо ба харҷ дода мешавад. Воқеан майдони сохтмони ин иншооти барои Тоҷикистон муҳим имрӯз ба корзори заҳмати созанда табдил ёфтааст. Дар ин иншооти гидроэнергетикии мамлакат лаҳзаи кор қатъ нагардида диловарони сохтмони нерӯгоҳи Роғон бо азму иродаи қавӣ шоҳкорӣ меофаранд. Корҳо дар маҷмӯи обқабулкунакҳои асосӣ, нақбҳои обгузари амудӣ, мустаҳкамкунии фарози кӯҳҳо, баромадгоҳи нақби обпартои сеюм, нақбҳои нақлиётӣ, толори мошинҳо, бинои трансформаторҳо, сарбанд ва дигар иншооти асосии нерӯгоҳ вусъат меёбад. Бо азми қавӣ ва иродаи устувор имрӯз бунёдгарон хобондану шиба кардани омехтаи сангу шағал ва дигар ҷинсҳои кӯҳиро дар танаи сарбанд идома дода, обанборро то ба сатҳи 1080 метр аз сатҳи баҳр расондаанд. Маводи хобонидашуда дар сарбанд 11,8 миллион метри мукаб, аз ҷумла дар қисми болоии он 8,3 миллион метри мукаб ва дар қисми поёнӣ 3,5 миллион метри мукабро ташкил медиҳад. Барои кашонидан ва қабат ба қабат хобонидани маводи сарбанд беш аз 400 техника ва дигар механизмҳои зарурӣ истифода мешавад. Кор дар ин иншооти асосии нерӯгоҳ дар ду баст ба роҳ монда шуда, дар як шабонарӯз то 35 000 метри мукаб мавод хобонида мешавад. Дар баробари иҷрои корҳои заминӣ ҳамчунин дар ин қитъаи сохтмон васлу насби асбобҳои санҷишӣ ченкунӣ низ идома дорад. Сифати корҳо дар сарбанди нерӯгоҳ пурра таҳти назорати ҷиддии мутахассисон қарор дошта, баъди хобонидани ҳар қабат коргарони озмоишгоҳ намуна гирифта таркиби донабандии сарбандро аз ташхис мегузаронанд ва дар сурати ба даст омадани натиҷаи мусбӣ ба хобонидани қабати навбатӣ иҷозат медиҳанд. Дар қисми пеши сарбанд ба хотири нагузаштани об то сатҳи 1080 метр зиёда аз 65 000 метри мураббаъ маводи зидди полоишии геомембрана насб шудааст. Корҳои хобонидани бетони ковок зери қабати геомембрана аз сатҳи 1065 то 1080 метр тибқи лоиҳа пурра ба анҷом расида дар моҳи октябр дар ҳаҷми 3346 метри мукаб бетон хобонида шуд. Дар дигар мавзеъҳои сарбанд, яъне дар ду тарафи соҳил, корҳои ҳамворкунӣ, бетонпошӣ, анкергузорӣ ва дигар корҳои зарурӣ идома доранд. чун дигар қитъаҳои сохтмонӣ коргарону мутахассисони соҳибтаҷриба бо ҳисси баланд ва масъулиятшиносӣ бо истифода аз муосиртарин нақлиёту механизм корро дар нақби сохтмонии қабати чорум ба таври шабонарӯзӣ идома медиҳанд. ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ 553 502 метри, корҳои бетонхобонӣ 97 923 метри мукаб, гузоштани анкерҳои ажига 21 501 метр, корҳои сементатсияи мустаҳкамкунанда 47 201 метри мураббаъро ташкил медиҳад. дар қисмати камераи дарвозаҳои садамавӣ ва асосӣ дар ҳаҷми зиёда аз 355 тонна оҳанфулузот васлу насб гардидааст. муҳайё будани шароити мукаммали корӣ барои кормандони муҳандисиву техникии ин иншооти азим омили асосии марҳила ба марҳила дар муҳлатҳои муайяншуда ба анҷом расонидани корҳо гардидааст. қобилияти обгузаронии нақби сохтмонии қабати чорум дар як сония 3500 метри мукаабро дар бар мегирад. корҳои сохтмониву васлгарӣ дар иншооти обқабулкунаки доимӣ низ идома дорад. дар обқабулкунакҳои асосӣ бо назардошти роҳҳои дастрасӣ ба онҳо ва мустаҳкам намудани фарози кӯҳҳо то имрӯз 437 миллион метри мукааб корҳои заминӣ,
4108 метр гузоштани анкерҳои пения ва зиёда аз 140 000 метри мураббаъ пошидани махлулҳои бетонӣ ба анҷом расидааст. фаъолияти босамар ва шабонарӯзии коргарону мутахассисон имкон фароҳам овард ки дар иншооти мазкур корҳои сохтмонӣ бо сифати баланд ва тибқи нақшаи пешбинишуда вусъат ёбад. дар қитъаи дигари сохтмони иншооти обқабулкунаки доимии нерӯгоҳ аз ҷумла камераи васфгарӣ низ фаъолияти коргарону мутахассисон назаррас буда то имрӯз ҳаҷми умумии корҳои нақбканӣ 58,2 000 метри мукабб ва корҳои бетонпошӣ 9,8 000 метри мураббаъ иҷро гардидааст. корҳои сохтмонӣ дар шахтаҳои турбинаҳо, нақби нақлиётии Т18 ва нақбҳои обрасони агрегатҳо бо истифодаи техникаҳои пуриқтидору муосир ва ҷалби коргарону мутахассисони соҳибтаҷриба идома дорад. дар иншооти мазкур то имрӯз 68 000 метри мукабб корҳои нақбканӣ анҷом дода шуда, корҳои бетонхобонӣ ба 23 000 метри мукабб расидааст. коргарону мутахассисон дар иҷрои корҳои сохтмони шахтаҳои турбинаҳо ва нақбҳои обрасони агрегатҳо фаъолияти босамару натиҷабахш нишон медиҳанд. сохтмончиёни ин иншооти бузург бо азму иродаи созанда ва эҳсоси баланди ватандӯстӣ дар асоси дастуру ҳидоятҳои бунёдгузори нерӯгоҳи барқи обии Роғун, пешвои муаззами миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон шабонарӯзӣ заҳмат кашида барои анҷоми муваффақона ва босифати корҳо беш аз ҳар вақта саъю талош мекунанд.